ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. чанд дақиқа пеш маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи Нурулло Алиев ва рақиби ӯ Ҷош Уик баргузор гардид. биёед тамошо мекунем. That's good, baby. You good. Thank you. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи онҳо аллакай шаби 20 ба 21 сентябр баргузор мегардад. мо пагго навор карда маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд шумо ин муҳорибаро тамошо карда метонед. ва бояд гуфт ки ғолиби ин муҳориба метавонад ки соҳиби шартнома барои 4 муҳориба дар UFC шавад. барои ҳамин дӯстон дар таги ҳамин видео чӣ қадаре ки метавонед Нурулло Алиевро якҷоя дастгирӣ мекунем. дӯстон дар канали мо обуна шуда моро пайгирӣ кунед то боздид хонободу сарбаланд бошед. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед.